ونلمدح محمد أبو بكر صديقين، ونلمدح محمد أبو بكر صديقين. نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق، إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق. وأنا داخل على عتابي على القنبة الخضراء، وأنا داخل على عتابي. ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Дӯстони азиз, имрӯз барои шумо анами як канале ки аз ватана, аз Тоҷикистона, аз Душанбе беҳтарин наворҳо доранд, ҳамаш инами хеле пухтупазои миллию замонавӣ, ҳамаш дар каналшон дида мешавад. Медароем беҳтарин модаран, хуш чақчақ, зиндадил, вабше зиқ намешен. Дӯстони азиз, тамошо кунен, аз номи канали мо салом расонен. беҳтарин влогҳо доранд духтаро, ягон майда гуфти гапо зиқ намешен. дароен хоҳарҷон илтимос кардан, хоҳиш кардан ки подписчикои мо даромада тамошо кунанд, хусусан ғарибида бошен, ватана ёд мекунен, аз канал бӯи ватан мебӯяд, ҳамихе тамошо мекунен, хушҳол мешен. И хушругии мисол баҳора дар ватан беҳад хушҳол шуда, ҳар як наворшона бесаброна интизор мешен. дӯстони азиз, комментария силкаша закрепид мекунам. ҳамихе каналҳои влоги аз Тоҷикистон беҳад мада маъқулай. дӯстони азиз, тамошо кунен, хоҳарака дастгирӣ кунен, то ки 1000 шаванд. бо наворҳои ҷолиб барои шумо пешкаш мекунанд. раҳмат дӯстони азиз, барои дастгиритон беҳад миннатдорам. иҷада тайёр мекунем дӯстони азиз, баклаваи туркӣ. инами хел дар муҳити хонае ки блендер надорем ки бояд мо майда кунем. чормағза анами хел ма ба скалка майда кардам. бинен ранги меги дар блендер майда кардаги. и кадоме ки надора анами хел майда мекунем. иҷада мода дар кураи дудона тухм, 300 грамм орд, агар бо нараса бо камтар ҳамроҳ мекунен. иҷа ҳам як қошуқча содаҳай, як қошуқчаи камтар намакай, ширай, равғанай ва як қошуқча уксуз мераванд. равғанмон ҳамиҷада 60 миллиграммай дӯстони азиз, 60 миллиграмм ҳамин ним пиёла борияй. чӣ хеле ки дидестенда ҳамиҷа чанқай шир, анами қашмон равған бигирен. баъд як чизи дига дӯстони азиз, и тестае ки ма ҳозир нишон додестам, як лист пур намешавад. шумо сари видеода диден камтар ҳамин видеора ки листда чанд қадар рафтистай. уҷада содаву намакай, як қошуқча сода, як қошуқча камтар намакай. шира шумо камтар бисёр андозем, барое ки бисёртар шава шумода. равғана бисёр наандозен, ширша бо бисёр андозен, то ки як лист шавад. хай орча ба чашм мебинен, чанқае ки дар кор шуд андохта шуридан мегирем. орд фақат шуриданда дар корай дӯстони азиз. баъд тамом дига орд лозим нестай, фақат кукурузник крахмал қати мо тунук мекунем золачора. 8 донада бояд тақсим кунем иҷада, барое ки як размер биёя ҳама ҳами зволачаомон. зволача беҳад меяхкай, тунуккуниждам осонай, барое ки равған андохтагем тунуккунида хушрӯ хали бояд и зволамон хали меяхки боша, тунуккунем осон боша барои тунуккунимо. барое ки и ранги манту бори зволаша тунук намекунем ки ёро самбуса бори ки ҳамақа гӯем басай. ира беҳад тунук кардан дар корае ки ӯ тарафи тестамон бояд това. дӯстони азиз, барои ҳамо бояд тестамон меяхки бошад. сахти бадам намешӯрен, средни, на сахту на суст. барои сахти бад бушӯри бо камтар рӯам бигира, қамулоим намешавад. ма расшод гирифтам ки як лист мешавад, ки не як лист намешуда, и рецептда ним лист мешавад. шумо як пиёла шир зиёдтар гирен, ба ҳамон равған ним пиёла равғану як пиёла шир гирен, туғри мешавад. рецепт камтар бо бисёртар мешавад барои и оилаи бисёртар. агар оилатон кам боша, 2-3 нафар бошен, ҳамин ним лист бастай, лекин ай ба мазагиша дӯстони азиз, ҳамин одаме ки ширинихӯр боша беҳад и чиза нағз мебина.
бовар кунед дар як шиштагӣ нимлиста ҳам гудакотонда мефора, ҳам хутон. ман чизе ки ҳами бамазза боша, чизе ки мада маъқул шава, ман барои шумо пешкаш мекунам. беҳад рецепти ҳами баклава бисёрай дӯстони азиз, дар ҳами ютубам, дар тамоми инстаграмам, тамоми ҷо рецептош беҳад бисёрай, лекин ҳар рецепт удачнӣ намебурояд дӯстони азиз. рецептшам ба ҳамаи чӣ мешава, бе шира мешава, ба оби холӣ мешава, баъд ҷирғот мекунанд. ҳами шир қатима кардам, мада маъқул шуд, мулоимак шуд. бинед чӣ тесташ хеле мягкие ки ҳатто тунукуниш осонай. анамиҷода дӯстони азиз чӯби борик дар корай. ман надоштам чӯби борик, ай ҳама борик анами қараз мерёфтум чӯб. агар чӯби борик боша, турко доран, дар видеошон дида бошен, вай қатӣ бо ҳами ки намиҳози тоб додагием бо майдатар мебиёяд. ҳай ба ҳар ҳол ман ба ҳами чӯбам кардам. ман ду вариантша шумода нишон метим ки ду намуд мешава. ҳами бисёр намудай. ман ми ҳозирашда ду намудша барои шумо нишон метиҳам. бо видеоҳои ояндада бо ният дорам ки бо як намуд тарзи дигарай вайшам барои шумо нишон тиҳам. тайёр кунед, беҳад бамазза мешудай. баъд ин намудое ки ҳозир ман нишон додистам осонакан. ё баклавара агар видеоҳои туркора нигоҳ карда бошен, 1000 намуд мешава. ҳамихе намудуш бисёрай, тамоми намудуш ҳастай. ҳар каседа ки чӣ хелеш ки удобни боша, осон боша, инама ду намудша нишон метим тайёр кунед. ба фикрам ҳамин намуд беҳад хушрӯтар мебиёяд. ман ду намуд тайёр кардам, ҳамиш бисёртарги маъқулм шуд. намхе бояд тунук бия, баъд ду тарафша ҳамхе чӯбда анамхе мекунем ки ранги гармошка бори биёяд. ина бинед тунукиша. баъд золаш мягкая дӯстони азиз. ҳар рецептша ман описанида менависам ки бо фаҳмен чанд қадари чиз меравад. ман чизе ки ҳами ҳастай менависам рецептда. чормағзша асосан ба писта мекунанд. вақте ки писта набоша ба чормағзам ба мазза мешудай. ҳай донагӣ бо чанд намуд меган, асосан ҳами писта қатияи рецепт шуда. писта ки нагирифтем, чормағз доштум, ба чормағз кардам. ана як намуди дигашай тамошо кунем ман чӣ мекунам. ино майдатар мебиёянд. ман барои чиз воло ман майда гирифтам дӯстони азиз, барои ки столи ман майда ҳай. ман тунуки хеле золаи калона ҷои тунуккунӣ надорам дӯстони азиз, барои ҳами майдатар кардам. шумо ки столои калон дошта бошед, ҳамиҷа золатуна ҳам бисёртар бигирен, ҳам калон гирен. барои болош да бояд равған кунем. ҳамиҷа ман гирифтестам. ҳамиҷа 100 грамм зиёдтарака, 120 грамм боша, ҳамқа равған гирифтам. ҳами маргарини шедраи лета маргарин гирифтам. ин ҳамқа меша дӯстони азиз. бинед ним листай, нимша ихе печондум, нимша ду намуд, барое ки шумо бинед чӣ хеле меша. иҷа барои сироп дӯстони азиз 1 стакан об, 1 стакан шакар, ҳар душ 1 стакани бояд боша. қатъи анами лимон меҷӯшонамша, бисёри баъд наҷӯшонед. инами 3-4 минут меҷӯша. асал меандозам 1 қошиқи дига, басай тамом. шакара ай об бисёр надозем дӯстони азиз. обш камтар бо бисёртар биёя хубаю, шакараш бисёри бад наёя. барои сироп ғавси бад бояд нашава. сиропмон хали тунуктарак биёя. ба гармогарм сиропи ҳами гарм, сироп ҷӯшидестай айси сирх шидестай баклаван. гарм анхе болошта мерезем. агар асал надошта бошен ҳеҷ гап надора. инамихе 1 стакан шакар, 1 стакан об меҷӯшонен 3-4 минут. анамихе дар болош мерезем. меиста 1 соат бори беиста бо хушрӯтар питатса мекунам. ҳарчи бо бисёртар иста ҳамуқа ҳар як чиз ба хуча питатса мекунам. чизи ширинӣ болош намхе ба чормағз бо ором метиҳем камтар. ман рости гап дӯстони азиз сраза гирифтам барои шумо нишон додам.
дар даруни сироб места бо камтар хали мешава, мягкитар мешава, ё лекин хрустяши камтар хамираш. ҳамин чизи хрустяши бо чормағз беҳад бамаза мешава. бо писта боша аҷоибот мазаш дигар мешава. хайна мехел тайёр кунем баҳри оилаи худтон. як ширинӣ бо лаззатай. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳаматон муборак бошад. дӯстони азиз, дар ҳаққи якдигар ҳамеша дуогӯ бошем. худованд дар ин рӯзи муборак дуои ҳар яки моро ба даргоҳаш қабул гардона. омин. иншолло дар ҳаққи бефарзандо дуо кунем ки дар комментария навистагиянд бефарзандо дуо кунем дар ҳаққмон. ҳар яки мо дар ҳаққи ҳамахел беҳтарин муъмини мусулмонҳо дуо мекунем. дӯстони азиз, дуогӯ бошем. иҷада ма баҳри шумо як намуд салати осонаке ки беҳад бамазаам гӯем хато намекунем. дӯстони азиз, вақте ки ман ин салата хӯрдагием аллакай баъд шумода мазаша мегӯм. ман ами салатни лист бисёр салатомда истифода мебарам. бо ҳамин салате ки ҳозир тайёр кардистам, ҳам диетически салатае барои диета мекардагиё ва ҳам салате ҳаст ки сабуки хеле майонез намехӯрдаги одамо ҳастанд. анамода беҳад салати осона ки дилгир намекуна одама. ин салат мазашам ба маззаҳакай. баъд ҳама чизош полезне, ҳама витаминои ами живои витамин гӯё, ами сабзавот қатъия гӯё ҳамашам хеле. як бодиринг намерасад дӯстони азиз. ҳамиҷада агар бодиринг дошта бошем бо таъмаш камтар дигар мешавад. не ки ман бодиринг надоштам, ба ҳамин хотир надохтам. дига ҳама чиша андохтагим, якта бодиринг надоштам. касе ки дора андозем бодиринг. барое ки камтар дер шуд, бегаҳтар буд, дига магазин нарафтам. рости гап гуфтам ҳамин қашам соза ин салата ман нағз мебинам, ай салат тез тайёр мекунам. баъд подписчикое ки дорум бисёр менависанд ки салат нишон тиҳин, ҳам ширинӣ ҳам боша, бо ягон намудои салатам нишон тиҳин, салатҳои бамаззаҳа ки интересни боша. ина ман барои шумо кӯшиш кардам ки ҳамчи салатҳое ки бамаззаи ман баҳри худам тайёр мекунам, барои шумо мина пешкаш кардам. рецептуша сохранит кунем, ба худтон бигирем. ин салата ами помидорош, ака помидора дар тобистон куни, помидорои свежи тобистон қади бо беҳад маззаш ба мазза мешава. ҳозир вақти зимистонда помидоро ҳама парникай, помидорои хушрӯ нестай. хеле камта помидоро пӯстошон ғавсай. камтарак намак ҳам мекунем, оливкови масла мекунем. хай надошта бошен, аммо олейна растительни масла любой намуча камтарак 2 қошиқбори андозем. хай тайёр кунем, иншолло маззаша мефаҳмем, бо лаззатиша. ҳазор раҳмати калон дӯстони азиз, барое ки дастгирӣ мекунем, барои ҳамаи лайкҳо ва обуна шуданатон. ҳазор раҳмати калон, обуна шавем дӯстони азиз, то ки бо дастгирии шумо бо дили мо гарм мешавам. хеле рецептҳои беҳад осон, кам харҷ ман кӯшиш мекунам барои шумо пешкаш кунам. ҳазор раҳмати калон. то охири видео ҳамроҳи мо будем. то охири наворро ҳамеша тамошо кунен, дастгирӣ кунен. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонтон боша. ونلمدح محمد أبو بكر